ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак чанд дақиқа пеш дар турнири ACA 153 муҳорибаи Фаридун Одилов зидди Наталия Сёфило баргузор гардид ва дар ин навор мо абзори тоҷикии ин муҳорибаро барои шумо омода кардем. Наворро то охир тамошо кунед, чунки дар охири навор оиди муҳорибаи Анис Ёқубов ва Абдулҳамид Давлатов низ гап мезанем ва маълумот медиҳем ки муҳорибаҳои пурраро дар куҷо тамошо карда метавонед. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, бародарони наздики мо мағозаи либосҳои мардона бо номи Саҳоба кушоданд, ки дар он ҷо барои муштариёни худ танҳо либосҳои босифатро бо нархи дастрас пешкаш мекунанд ва онҳо либосҳои даркории шуморо ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон равон мекунанд. Ин реклама нест дӯстон, ин тавсияи мо ба шумо аст, чунки агар шумо аз ин мағоза ягон либос харида аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед, пас онҳо шуморо боз бепул ҳиҷома мекунанд. Барои ин чиз худи ма кафолат медиҳам, ки шуморо ҳиҷомаи бепул мекунанд. Агар ки аз номи канали Паҳлавон гап занед, шумо метавонед либосҳои мағозаи Саҳобаро дар телеграм канали онҳо бинед ва чизе ки ба шумо махкул мешавад ба онҳо муроҷиат кунед ва дар кӯтоҳтарин муддат онҳо либосҳои шуморо оварда мерасонанд. Ссилкаи мағозаи Саҳоба дар якум комментарий закрепичуда. бояд гуфт ки муҳорибаи Фаридун Одилов ва Наталия Сёфило дар вазни ним вазнин баргузор гардид ва Наталия Сё ин муҳорибаро дар муддати кӯтоҳ қабул кард. ҳозир боша биён мебинем ки ин муҳориба чӣ гуна гузашт. Якум раунд оғоз шуд. ҷангваро дар маркази қафас вохӯрданд ва аз омӯхтани якдигар оғоз карданд. баъди якчанд сония Фаридун Одилов якум лоукики худро ба рақиб зад, аммо рақиб ишора карда ба Фаридун нишон дод ки ӯ зарбаи Фаридунро ҳис накард. баъдан худи варзигари бразилӣ якчанд маротиба зарбаҳои вазнин зад, аммо ин зарбаҳои ӯ ба Фаридун нарасиданд. ҳамин гуна баъди якчанд сония Фаридун бо як зарбаи вазнин ӯро ба нокдаун равон кард ва баъд дар замин якчанд зарбаи дигар илова кард ва довар муҳорибаро манъ кард. ҳамин гуна Фаридун Одилов дар дақиқаҳои якум раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст оварда рекорди худро 16-2 кард ва ин ҳаштум ғалабаи пайдарҳами ӯ шуд. ҳамчунин бояд қайд кард ки ин дуюм ғалабаи Фаридун Одилов дар ташкилоти ACA аст ва ӯ ҳардуи ин ғалабаҳои худро фавран ба даст овард. аҳсан Фаридун Одилов, табрик мухлисони тоҷик. ҳамчунин бояд қайд кард ки Фаридун Одилов бо ин ғалабаи худ метавонад ки соҳиби $10,000 бонус шавад. муҳорибаи варзигари дигари тоҷик Анис Ёқубов зидди варзигари қирғиз Асан Сапарбай дар вазни 57 кг баргузор гардид ва ин муҳориба барои ҳардуи ҷангваро дебют дар ташкилоти ACA буд. аз оғози муҳориба Анис хеле фаъолона кор мекард ва дар дақиқаҳои аввали якум раунд рақибро ба нокдаун равон кард ва баъдтар ӯро ба усул гирифта маҷбур кард ки таслим шавад. ҳамин гуна Анис Ёқубов дар якум раунд бо тариқи сабмишн ғалаба ба даст овард ва рекорди худро 6-1 кард. мо Анис Ёқубов ва дастаи ӯро бо чунин ғалабаи дурахшон табрик мекунем ва ҳамчунин ӯ довталаб барои бонус бо миқдори $10,000 шуд. дигар варзигари тоҷик Абдулҳамид Давлатов низ дар ин турнир дебюти худро гузаронд ва рақиби ӯ варзигар аз Русия Элхан Мусаев шуд. муҳорибаи онҳо дар вазни ним вазнин баргузор гардид ва дар дуюм раунд мутаассифона ба фоидаи Элхан ба анҷом расид. Мусаев дар дуюм раунд бо тариқи сабмишн ғалаба ба даст оварда рекорди худро 10-1 кард. мо ба Абдулҳамид Давлатов гуфтанем ки рӯафтода нашав бародар, барои ғолиб шудан боз имкониятҳо мешаванд. муҳорибаҳои пурраро дӯстон дар YouTube канали ACA тамошо карда метавонед. акнун муҳорибаи Давлатманд Чӯпоновро интизор мешавем. то боздид хонободу сарбаланд бошед.